ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Агар ба шумо ё ба шиносои шумо гузаштани граница дар кор бошад, пас мо ба шумо дӯстони худро тавсия медиҳем, ки аллакай тӯли чанд сол мешавад ки дар хизмати мардуманд ва дар ин соҳа таҷрибаи калон доранд. Шуморо шофёрҳои таҷрибадор бо мошинҳои комфортни ба роҳат ба граница бурда меоранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда занг занед ва бо ҳамроҳии ин дӯстони мо граница гузаред. Ин бародарони мо ҳамарӯза дар хизмати ҳамватанонанд. шаби гузашта пулҳои коркардаи иштирокчиёни турнири UFC Кохи Сафед маълум шуд. Пулҳои коркардаи Алекс Перейра $10 миллион, пулҳои коркардаи рақиби ӯ Сирил Ган бошад $1 миллион 257 ҳазор доллар, пулҳои коркардаи Илия Топурия $2 миллион 442 ҳазор доллар, пулҳои коркардаи рақиби ӯ Ҷастин Гейҷи бошад $2 миллион 357 ҳазор доллар. Ногуфта намонад ки Сирил Ган дар ин турнир соҳиби $400 ҳазор бонус барои беҳтарин баромади шом шуд. Ана Ҷастин Гейҷи бошад соҳиби $825 ҳазор доллар шуд. $400 ҳазор бонус барои беҳтарин баромади шом ва $425 ҳазор бонуси дигар барои беҳтарин муҳорибаи шом. Ҳамчунин Илия Топурия низ соҳиби $425 ҳазор бонус барои беҳтарин муҳорибаи шом шуд. Боқимонда ҷангварон соҳиби $25 ҳазор бонус барои ғалабаҳои фаврӣ шуданд. чемпиони пешинаи вазни сабуки UFC Илия Топурия баъди аввалин мағлубияти худ ба рақиби худ Ҷастин Гейҷи муроҷиат карда чунин суханҳо навишт: Ҷастин, табрик, ту гуфтӣ ки чеҳраи маро тағйир медиҳӣ ва ту ин корро кардӣ. Ту аллакай дар якум раунд чашми рости маро нобино кардӣ, а дар охири дуюм раунд бошад чашми чапамро. Ман ягон баҳона кофтанӣ нестам. Ман яке аз беҳтарин лагерҳои тамринӣ дар ҳаётам гузарондам. Ман ба муҳориба бо формаи беҳтарин ва пурра омода баромадам. Шаби гузашта шаби ту буд. Табиати ин бозӣ ҳамин гуна аст. Шараф ва дард даст ба даст мераванд. Ман худро барқарор мекунам, истироҳат мекунам ва боз ҳам бақувваттар, боақлтар ва боз ҳам хатарноктар бармегардам. Ва ба ман бовар кун, таърихи мо аз анҷом дур аст. Моро реванш интизор аст, навиштааст Топурия. Ҳамчунин дӯстон, Топурия аз саҳифаи худ рекорди 18-0-ро гирифт. ӯ пеш аз ин муҳориба рекорди 17-0 дошт, лекин дар инстаграми худ пеш аз муҳориба 18-0 навишт ва ҳамин гуна худро дар ҷанг зидди Гейҷи ғолиб мешитобид. Лекин чӣ гуна ки мебинем баъди бохт, ӯ ин рекорди худро ба пуррагӣ аз саҳифааш пок кард. чемпиони пешинаи вазни сабуки UFC ва ҳозира соҳиби камарбанди BMF Чарлз Оливейра ба Ҷастин Гейҷи визв дода чунин суханҳо навишт: чемпиони BMF ва чемпиони вазни сабук, биё таърих месозем. Ғолиб ҳама чизро мегирад. Ҷастин Гейҷи, ту розӣ ҳастӣ? Навиштааст Оливейра. Хотиррасон мекунем ки Чарлз Оливейра як маротиба Ҷастин Гейҷиро шикаст додааст ва ӯ ин корро дар якум раунд карда буд. Акнун чӣ гуна ки мебинем ӯ реванш гузаронидан мехоҳад. топови ҷангори вазни сабуки UFC Арман Царукян боварӣ дорад ки Ислам Махачев Илия Топурияро дар якум раунд шикаст медод. агар ки Ислам бо чунин Топурия меҷангид, пас Илияро дар якум раунд бо тариқи усул шикаст медод. Гейҷи ӯро бо усуле ки дар мактаб нишон медиҳанд бо ҳамон усул ба замин афтонид. ӯ бо ҷангварон ва гӯштингирҳои хуб ҳатто тамрин намекунад. ӯ танҳо бо Гурам Кутателадзе ва акаи худ Александр Топурия тамрин мекунад. вақтҳои охир ӯ ҳатто гӯштин намегирад, гуфтааст Царукян. дӯстон, худи шумо бо ин суханҳои Арман Царукян розӣ ҳастед? Агар дар ин муҳориба ба ҷои Гейҷи Ислам Махачев мебуд, муҳорибаи ӯ зидди Топурия чӣ гуна ба анҷом мерасид? фикрҳои худро нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.